аз сабаби беаҳамиятӣ 3-4 сол паси панҷара. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Инагда даже больше, яъне зиёд метиҳанд. Дар хотиртон боша, пеш ман видео карда дар шумо расонда будам. Боз я бор дигар хотиррасон мекунам бародаро. Сахт эҳтиёт бошен ва самое главное дар дигаро расонем. Шумо хона даҳен, картатонда пул меояд. Баъд зангтон мезанам, мега дигар ҷо перевод кун, мо ошибка кардем. Шумо перевод мекунед, паси панҷара мерем бародаро. Бале, шумо дуруст фаҳмиден. Дуюм, шумо дар магазинен, торговый центр даен, кор даен, хона даен, бозору, автосалону, автопарк не имеет значения. Такси, доставка, дар любой ҷо ҳастен, мегарден. Шуморо наздтон як шахсият меояд. Тоҷику, узбеку, қирғизу, урусу, украинецу, доғистону, чеченец. Не имеет значения. Просто як шахсият, любой каси кора карданаш мумкин аст. Любой кас. назди шумо меояд, попросид мекунад ки нам 5000 як ҷо перевод кун, мата налични метам. Як хел ҳолатода на самом деле ҳама одамо нуждатса доранд. Лекин аз рӯи таҷриба бисёр ҳолатҳое шидагиянд ки ё подстава ҳастанд бародаро. Шумо пула перевод мекунед дар картаҳои запрещённые. Мефаҳмед? ҳар давлат, ҳар корҳои безебда ки шумо соучастники уголовни дела мешавед бародаро. ҳатман ира дар ёру рафиқотон барасонед. Боз як бор дига мегӯям, дар ҳолате ки картаи шумо да пул меояд, Сбербанк муроҷиат кунед ё ки отдел, яъне ба кормандои давлат ва ё кора бинанд. Вақте шумо да занг мезананд, мегӯянд мо хато кардем, дигар ҷо перевод кун, дигар ҷо перевод накунед ки рост паси панҷара. Ассалому алайкум.